Мондагӣ ҳамаш баҳона. Маблағ баҳона аст. Баҳона. Салимҷон, ҳатман саволро қироат кунед. Марҳамат. Хуб. Аз дурӯғчӣ шуданам метарсам, рости гап. Дурӯғро ганда мебинам. Садоятон ё симоятон кадоме аз ин шуморо шӯҳратёр кард? Тасаввур накардам. Аз они ман нест. Аз сол дар донишгоҳ англисӣ мехонем, ёд намегирем, дар курсҳои пулакӣ иштирок карда дар 3 моҳ англисиро меомӯзем. Танашро дода бо пироҳани абрешими норо, гумон созӣ ки гул дар барги гул печида меояд. Ҳар ду навиштам. Саломат бошам. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Бале. Ин бахшро низ гузаштем. Як бахши бузурги дигар боқӣ мондааст, ки тақрибан 20-25 то 30 суоли аз мухлисонатонро ман чун пешакӣ эълон дода будем дар Инстаграм, Ютуб, Ютуби Нигоҳи нав солҳо пешниҳод шудааст. Ман кӯшиш кардам, ки солҳои такрорро қайд кунам, мазмуни такрорашро албатта, аммо баъзе суолҳое ҳаст, ки барои шумо бояд вогузор кунам. Агар омода бошед, меравем. Танҳо хоҳиш, кӯтоҳтар агар тавонед ҷавоб диҳед. Хуб, менависанд: одаме ки истеъдоди сарояндагӣ дорад, аммо аз ҳисоби маблағ танқисӣ мекашад, ба ӯ чӣ гуфтанӣ ҳастед? Менависанд Ҷураев Шерзодҷон. Барои санъаткор, барои сарояндаи хуб шудан аз ҳама муҳимаш истеъдод, овоз ва ҳаракат аст. Меҳнат. Мондагӣ ҳамаш баҳона. Маблағ баҳона аст. Баҳона. Онҳое ки дар ҳақиқат истеъдод доранд, барои об мебурону халос. Фаҳмо, ман боварии комил дорам ба ин чиз. Ба фикри шумо истеъдод муҳимтар ё ки меҳнат муҳимтар аст? Ин суоли худам аст. Аввалаш ки ҳар душам дар кор. Бештар кадомаш? Истеъдод чӣ қадар мӯл бошад, он қадар нағз, лекин ман мемондам ба ҷои аввал меҳнатро. Меҳнатро. Онҳое ки 1% истеъдод дорану ё ин ки дига хел саъй кунем, 99% истеъдод доранд, ҳамин 1% агар меҳнат кунанд, ҳама чиз 100% мешавад, ба қавли гапо, лекин намекунанд. Фаҳмо. Танбалӣ мекунанд. Мегӯянд ки ман вай 99% дорад ку истеъдод. Лекин баҳона пеш Онҳое ки 10%, 20% истеъдод доранд, назараш намегирад. Всё равно ман бо ин шуда наметавонам, мегӯяд. Онҳое ки 1% истеъдод доранд, мондагӣ 99% бо меҳнат пур мекунанд. Ва мебинед ки дар охир муваффақ шуданд. Муваффақ шуданд. Фаҳмо. Ин 100% дорад, инаш 99% киштааст. Фаҳмо, беҳтарин. Аммо Эйнштейн мегӯяд ки Эйнштейни бузург гуфта буд, ки истеъдод ин ҳамагӣ 1% аст ва 99% дигар меҳнат аст. Зеро бидуни меҳнат наметавон ки истеъдодро рӯи кор овард ва албатта ин ҳаракат меҳнат аст. Хуб, ташаккур. Ангел менависанд: салом, ман мухлиси ашадии Ғуломҷон Мирдадоев ҳастам аз шаҳри Хуҷанд. Малика навиштанд. Саломат бошам. Савол чунин аст: шунидам ки он нафар ба ғайр аз ҳофизӣ дигар касб ҳам доранд. Кадом университетро хатм карданд? Мо дар боло гуфтем, агар хоҳед. Соли 2003 ман ба донишгоҳи муосири Русия ва Тоҷикистон дохил шудам. СГУ мегуфтанд. СГУ. Донишгоҳи муосири Русия ва Тоҷикистон. Имрӯз ҳам ҳастед? Не. Мутаассифона, донишгоҳи славянӣ ҳаст имрӯз. Дар пойтахт. Бале. Шумо дар Хуҷанд таҳсил кардед? Албатта. Фаҳмо. Аммо ихтисосишон ҳуқуқшинос аст. Мо дар боло гуфтем, қисми аввали барномаро тамошо мекунед ва ҳатман ба суолатон посух мегӯед. Ташаккур. Хуб, Зоиров менависанд: ассалому алайкум, Салимҷон, Ғуломҷон ва бинандагони Симои мустақил якум. Ғуломҷон, ба шахсе ки ҳофиз шудан мехоҳад чӣ тавсия медиҳед? Бисёр саволи хуб. Пеш аз ҳама мехоҳам онҳое ки орзу мекунанд, дар нақша доранд ки дар оянда сароянда шаванд, дар муассисаҳои дахлдор таҳсил кунанд. Таҳсил кунанд. Мана мо Яъне шумо нуқтаи назаратон ин аст, ки аз нигоҳи касбӣ амал кунанд? Албатта, албатта, бе ин намешавад. Бе ин намешавад. Маълумоти навозандагӣ, сарояндагӣ гиранд, а? Албатта. Бе ин намешавад, ба фикри Бе ин шумо? намешавад. Ман ҳамхел фикр мекунам. Мумкин хато бошад, лекин мана барои соҳиби касб шудан мо аввал мактаби миёна мехонем, а? Бале. Мумкин аст аз боғча сар мекунем. Боғча, мактаб, боғча, муассисаи мактаб, олӣ. Муассисаи олӣ, баъд аз он соҳиби касб. Бале. Санъат ҳам хел аст. Фаҳмом. Зинаҳои аввалашро бояд ки тай кард, а? Албатта, албатта. Фаҳмом. Беҳтарин. Хуб, яъне мактаби санъатро гузаштан хубтар ҳаст барои ҳофиз шудан. Ташаккур. Хуб, нафари дигар менависанд: салом Салимҷон ва Ғуломҷон. Ғуломҷон, оё худашонро ситора мешуморанд айни ҳол? Агар не, чаро? Не, не. Ман медонед, ман умуман дар ин бора ҳаракат мекунам фикр накунам. Фикр накунам. Албатта, ин бисёр кори безеб аст. Шояд ба бемории ситорагӣ гирифтор мекунанд. Звёздный болезнь мегӯянд боз. Мумкин, мумкин. Ман айнан аз ҳамин чиз метарсам. Ман мехоҳам дар қатори халқи оддӣ бошам. Он чизе ки барои халқ, барои мухлисонам карда метавонам, аз ин чиз бисёр хурсандам. Анамун басанда аст барои ман. Ман агар сабабгори хурсандии шумо шуда тавонам, ин боиси хушбахтии манам аст. Фаҳмо, беҳтарин. Ташаккур. Салом Ғуломҷон, ягон сурудро тариқи зинда сароед. Ба ҷону дил. Ҷони ширин хоксори пеша кун, аз бадуне ки ҷаҳон андеша кун. Ҷони ширин хоксори пеша кун, аз бадуне ки ҷаҳон андеша кун. Сажда орӣ бар замини бурдбор, мефизояд обрӯву эътибор. Сажда орӣ бар замини бурдбор, мефизояд обрӯву эътибор. Беҳтарин, ташаккур. Раҳмат. Саломат бошед, ташаккур. Хуб, Ғуломҷон, шумо гап нест, корҳоятонро бурдборӣ, муваффақиятҳои беназир таманно дорам. Салом аз Азизҷон 0001. 007 нашудааст. Бале, 3 0 ва 1. Ташаккур. Хуб, Манучеҳр менависанд: ассалому алайкум ба ҳардуятон, муваффақиятҳо хоҳонам. Савол: кадом, ташаккур, кадом асбоби мусиқиро бештар менавозед ё ки кадомашро навохта метавонед? Чӣ хеле ки гуфта гузаштем, ман аслаш рубобчи ҳастам, лекин бисёр мехоҳам, то имрӯз ҳозирам мехоҳам омӯхтан. Ҳозир кӯшиш карда истодам камтар дар фортепиано ёд гирифта бошам, омӯхта бошам. Тамбур метавонам навохта, гитара метавонам, гитор мегӯянд. Бале, гитара ҳам навохта метавонед. Агар медонистам, Ғуломҷон, бо гитаратон биёред мегуфтам. Хуб, фаҳмо, беҳтарин, ташаккур. На қадар хуб бошадам, хай, барои худам. Тамрин мекунед? Ба гуфти гапҳо, самоучка. Самоучка, худомӯзӣ кардаед. Фаҳмо. Хуб, аслан одатан бештари, масалан, асбобҳои мусиқиро инсонҳо худомӯзӣ мекунанд ва муваффақ ҳам мешаванд. Албатта, чаро не? Бале. Ғуломҷон, ин одобу услуб аз куҷо пайдо шудааст, навиштанд Саъдиев Далер. Аз тарбия. Аз тарбияи волидон. Волидон. Бале. Хуб, Умеда менависанд: салом Ғуломҷон, шумо чанд фарзанд доред? Сирро фош мекунем, мекун. Не, хай, шукри Худо, соҳиби чор фарзанд ҳастам: се писар, як духтар. Фаҳмо. Мафтуна менависад: садоятон ё симоятон, кадоме аз ин шуморо шӯҳратёр кард, ба фикри худатон? Аҷоибан суоли. Албатта, садоё. Ман худро як, чӣ мегӯяд, нафари миёна ҳисоб мекунам, сахт ба зеб негӯед, шӯхӣ мекунам, албатта. Кош шӯхӣ. Шукри Худо. Ташаккур. Аммо албатта ҳар як нафар индивид ҳаст ва ҳар як нафар зебо аст. Ин танҳо чашм дар кор аст, ки онро дида тавонед. Бинед, мисли гӯем ки изи ангуштони мо, отпечатка пальци мо, ки ба якдигар ҳеҷ мувофиқат намекунад. Агар 8 миллиард одам бошад, 8 миллиард изи даст аст ва фикр мекунам, ҳама зебо аст. Одами зебо бошед, санъаткори хушсадо бошиду агар одоб набошадам, намешавад. Қиин. Бале, аммо ҳамаш ба ҳамдигар тавъаму алоқаманд аст. Бале, ташаккур. Хуҷанд, Душанбе менависанд: салом, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, фақат саломат бошед ҳарду, навиштам. Саломат бошам. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Бале. Хуб, Таҷлиди менависанд, Таҷледи, бахшиш: салому алайкум ба барномаи Нигоҳи нав ва ба Ғуломҷон. Саволи ман ин аст: дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? Салимҷон, ҳатман саволро қироат кунед, марҳамат. Хуб, саломат бошед. Якумаш, Ман бисёр метарсам аз боварии падару модарам. Бароед? Бароям. Дуюмаш, аз назари халқ монданам бароям камтар, камтар не, бисёр метарсам ин чиз. Шабу рӯз ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам, ба қадри имкон эҷод мекунам, ки дар дилу дидаи мардум бошам, мухлисонам бошам. Бе ин, бе санъат, ҳоли гуфта гузаштам, бе сарояндагӣ ҳаётамро тасаввур карда наметавонам. Ва аз дурӯғчӣ шуданам метарсам, рости гап, дурӯғро ганда мебинам. Гарчанде сахт расидам, бояд мо рост гап занем. Бале, ба рост завол нест. Албатта. Бале, ташаккур. Райҳона менависанд: ассалому алайкум, акаи Салимҷон ва инчунин меҳмони барнома, акаи Ғуломҷон. Саволи ман ҳамин аст, ки бо апаи Гуласал дуэт сароидан мехоҳед, Салимҷон ака? Пешакӣ раҳмат навиштанд. Ташаккур. Саломат бошанд. Хуб. Ба фикрам, ин нафар аз дуэти мо бехабар ҳастанд. Мо аллакай як сурудро ҳам тариқи дуэт сароидем бо хоҳари азиз. Дар консерти Гуласал, ба фикрам, пешниҳод шуда буд. Албатта. Ва дар оянда низ дар нақша дорем ягон мавзӯи нағз, ягон суруди нави дилнишинро барои мухлисон пешкаш кунем. Беҳтарин, бале. Хуб, Ҷонибек, Садриддин ва Валиҷон, ба фикри шумо, кадоме аз инҳо зинда хуб месароянд? Як нафарро интихоб кунед, мешавад ҳамин гуна, Ғуломҷон? Фарҳод менависанд, ки Ҷонибек, Садриддин, Валиҷон кадоме зинда мехонанд ва якеро бояд интихоб кунед будааст. Мешавад? Бисёр саволи мушкил. Мушкил аст, чунки ман шоҳиди он гаштам чанд бор, ки ҳам акои Садриддин, ҳам Валиҷон ако, ҳам Ҷонибек. Ҷонибек, умуман, мо ҳамроҳи Ҷонибек дар як донишгоҳ хондем, ҳамсолам ҳастем. Ва дар вақте ки Ҷонибек дар саҳнаи Юрмала баромад карда буд, ин бароям фахр буд, ифтихор карда будам ман. Дар ин, дар чунин саҳнаи калон ба тариқи зинда суруд сароидан, ин фахри умуман миллати мо аст. Акои Валиҷон бисёр олиҷаноб, умуман дар ҳамаи тӯю маъракаҳое ки ман ҳамроҳ хизмат карда будам ё ҳамчун меҳмон таклиф шуда будаму Валиҷон ако дар хизмат буданд, ман ягон бор надидаам, ки он кас фонограмма истифода бурда бошанд. Ба тариқи зинда бисёр аҷоиб хизмат мекунанд. Ман бо акои Садриддин ягон бор ҳамроҳ дар тӯй нафаромудам, лекин аз шабакаҳои иҷтимоӣ мебинам, он кас бисёр Бале, он нафар ба маънои томаш ситора аст. Албатта, ман бароям бисёр маъқул аст баромади он кас дар тӯи ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шаҳри Самарқанд, дар тӯи хонадоршавии писари устод Мардон Мавлонов. Бисёр олиҷаноб баромад карда буданд ба тариқи, ба таври зинда. Ман яке онҳоро ҷудо намекунам, ҳақ надорам. Аслан дар мавриди шахсиятҳо якеро интихоб кардан, фикр мекунам, ки як андоза ғалат ҳам ҳаст, ба хотири он ки этика, одоб камтар аз нигоҳи этикӣ, албатта. Не, ҳам туям агар мулоҳиза кунед, андеша кунед, акои Садриддин, акои Валиҷон, дӯсти гироми қадри мо Ҷонибек имрӯз дар эстрадаи санъати тоҷик дар боло ҳастанд ва беҳуда нест. Хуб, ташаккур. Салом ба ҳардуятон. Ғуломҷон ако, шумо дар зиндагӣ аз ягон кас сахт хафа шудаед? Мумкин аст, мумкин аст, лекин зудтар кӯшиш мекунам фаромӯш кардан. Он чизҳое ки барои санъаткор негативно таъсири худро мерасонад, ин барои эҷодиёт камтар халал мерасонад. Барои ҳамин кӯшиш мекунед, ки кайфияти позитивона дошта бошед. Албатта. Ба ҳамаи дӯстонам, ба шумо низ тавсия медиҳам, ки Дар позитив бошад. Бале, ташаккур. Албатта, чун гӯем ки намешавад беин. Хуб, ташаккур. Шумо бо забони англисӣ гап зада метавонед? Менависанд? Албатта. Як нафар. Хуб, дараҷаи миёна будми? Дар давраи донишҷӯӣ ман курсҳои пулакӣ кушода шуда буданд, КАДА мегуфтанд. Central Asia Development Association. Ва дар он ҷо худи англичанҳо дарс медоданд. То дараҷаи миёна расида будаму, хай. Фаҳмом. Мумкин аз ҷиҳати маблағ танқисӣ кашида бошам. Бале, дар давраи донишҷӯӣ мешавад. Аҷиб аст, 7 сол, 8 сол дар мактаб, 2 сол, 1 сол дар донишгоҳ англисӣ мехонем, ёд намегирем, дар курсҳои пулакӣ иштирок карда дар 3 моҳ англисиро меомӯзем. Ба ҳама ҳамин гуна аст. На танҳо англисӣ, ҳамаи забонҳои хориҷӣ ҳамин гуна аст. Вақте ки мо ба курсҳои кӯтоҳмуддат меравем, пул медиҳем, ҳатман мо дар муддати кӯтоҳ 6 моҳ забон меомӯзем, аммо 11 сол дар мактаб мехонем, 7 сол, 8 сол забон мехонем, аммо ба дараҷаи зарурӣ намехонем. Хуб, салом, бо ягон репер суруд месароед? Як куплет репер реп сароед, навиштам. Не, ман ҳатто тасаввурам карда наметавонам, лекин рости гап нисбати реперон, умуман нисбати реп муносибати мусбӣ дорам. Дар ҳақиқат санъат аст. Вақте ки мехонам, гӯш мекунам, чӣ гуна успеть каросиям, ҳайрон мешавам. Нам санъат аст, лекин худро дар репхонӣ умуман тасаввур накардам. Аз они ман нест. Аз они ман нест, гӯяд. Бале. Хуб, салом Салимҷон ва Ғуломҷон, суруди шаҳри Вафоро ба таври зинда месароидед, хеле хуб мешуд, навиштам. Агар иҷозат бошад. Боз биё чамани лола кушода, боз дилам бараҳат дида ниҳода, биё биё кӯчаҳо ёди ба ёде, шаҳри Вафо, шаҳри Вафо хурраму шоде. Беҳтарин, ташаккур. Саломат хаста набошад, ташаккур. Хуб, Тиҷе Конибодо менависанд: салом Ғуломҷон, ба Ғуломҷон саломи маро расонед. Салимҷон, шумо баям барои кор, ман мухлисашон аз шаҳри Конибодо мешавам, навиштанд. Ҳазор раҳмат. Бале, принсесса менависанд: салом, барои чӣ шумо кам консерт мемонед ва суруд кам эҷод мекунед, навиштанд. Имсол чӣ нақша доред? Ба шумо саломатӣ, умри дароз ва дар корҳои дар пеш истода будаи худ бурдборӣ хоҳонам ва як суруди дилбари барги нозӣ ё даме ки дилбарам монанди гул хандида меояд. Кадомашро месароем? Ва чаро кам консерт, чаро кам суруд? Рости гап, он ҳунармандое ки метавонанд ҳар сол барои мухлисони худ барномаи консертӣ пешниҳод кунанд, ҳавас мекунам, чунки бисёр бисёр кори душвор аст, мушкил аст. Ҳар сол барои як барномаи консертӣ қариб 20 суруди нав эҷод кардан, ин кори саҳл нест. Албатта, албатта манам албатта мехоҳам, кӯшиш мекунам, ҳаракат мекунам, лекин ҳам аз ҷиҳати эҷоди сурудҳои нав, ҳам аз ҷиҳати маблағ камтар танқисӣ мекушам. Мо санъаткорон, на танҳо мо санъаткорон, ҳама мехоҳад рӯз аз рӯз пеш рафта бошад. Лекин барои пешравии кор албатта камтар не, маблағи. Бале, замина ва имкониятҳо дар кор аст. Дар кор аст. Бале, ва махсусан вақте ки шумо сурудҳоятон, клипҳоятонро дар Ӯзбекистон сабт мекунед, бинандаи азиз. Хуб, марҳамат, кадом сурудро месароем? Даме ки дилбарам монанди гул хандида меояд. Даме ки дилбарам монанди гул хандида меояд, умеди тоза дар дил нури нав бар дида меояд, танашро дода бо пироҳани абрешими нора, гумон созӣ ки гул дар барги гул печида меояд, танашро дода бо пироҳани абрешими нора, гумон созӣ ки гул дар барги гул печида меояд. Беҳтарин. Хуб, Амина менависанд, нияти ба ҳаҷ сафар карданро доред? Пешакӣ раҳмат. Албатта, ин фарзи ҳар як мусалмон аст. Манам албатта орзу мекунам, ният мекунам, Худованд ба чунин рӯзҳои нек ҳамаи моро расонида бошад. Бале. Хуб, ассалому алайкум ба ҳар дуятон. Ғуломҷон Мирдадоев, хуш омадед ба студия. Акоҷон, ба шумо савол. Ба шумо аввал сиҳат, саломатӣ, бурдборӣ, ба корҳоятон муваффақият хоҳонам. Бигзор Аллоҳи меҳрубон шуморо ба қуллаҳои баланди санъат насибатон гардонад. Ба сари волидонатон сиҳату саломат бошед, акоҷон. Илтимос, як суруди онамро месароидед, нағз мешуд. Пешаки ташаккур навиштам. Бо суруд як хел суруд дархост карда истодам. Хуб, онам. Бале. Iliqlikni quyosh sizdan o'rganar, sabringizga yetolmay tog' o'rtanar. Taftingizdan kuch olgaydir bu zamin, yagonaman demoqqa oy iymanar onam. Беҳтарин. Ташаккур. Модарҷонҳо зинда бошанд. Хуб, ассалому алайкум ба ҳар дуятон. Ман Замира, мухлиси шумо Ғуломҷон ако. Шумо зани 32 соларо, яъне манро, ба шогирдӣ қабул мекунед? Ман оиладор, соҳиби се фарзанд, мехоҳам кам кам бошад ҳам дар рӯи саҳна бошам. Ин орзу аз унвони кӯдакиам ва албатта шавҳарам зид набошанд, бо розигии он кас навиштам. Яъне қабул мекунед он кас? Ман албатта ба ҷону дил қабул мекунам. Ба назди ман бисёр ҷавон писарон мебиён, хай, ҳавас мекунанд, ман хурсандам мешавам, лекин метарсам, ки аз дасти ман ягон кӯмаки вай намеояд, чунки ман, медонед, ман омӯзгор нестам, ман сароянда ҳастам. Ман дар тӯю маърака, масалан, чӣ гуна рафтор мекунам, чӣ гуна суруд мехонам, баъд аз кадом суруд кадом сурудро интихоб мекунам, умуман тӯйро чӣ хел мебарам, ҳамин чизро аз ман омӯхтан мумкин будагист. Ё ин ки худамам вақтҳое буд, ки ба ҳайси шогирд, масалан, дар тӯи маърака иштирок мекардам, лекин дар ана ҳамон санъаткоре, ки мо ҳавас мекунем, мехоҳем шогирд шуда шогирд бошем, фақат анамин чизҳоро омӯхта метавонем, лекин сирри санъатро дар муассисаҳои дахлдори давлатӣ, масалан, меомӯзонанд. Дар мактабҳои мусиқӣ. Албатта. Масалан, падари бузургвори ман дар мактаби миёна ҳамчун омӯзгори фанни мусиқӣ кору фаъолият мекунанд. Анамин аввалин, яке аз аввалин шогирдони падарам устоди ман Шӯҳрат Набиев ҳастанд. Вай одам дар давраи мактаб ҳамроҳи падарам аккордеон навохта, мана имрӯз чӣ гуна тамбурчии машҳур ҳастанд, беҳтарин ҳастанд, лекин дар давраи мактаб аккордеон, баян, ин чизҳоро ҳамеша омӯзгор бояд омӯзонад. Омӯзонад. Бале, ташаккур. Влад менависанд: «Салом, ако, ман аз шаҳри Истаравшан ҳастам, аз деҳаи Боғи Калон. Шумо як тӯи моя гузаронидед, гап нест. Як саволи оддия кард ҳамин: гӯед, чӣ хел намуди мошинро дӯст медоред ва шумо чӣ хел мошина пахш карда мегардед? Зинда бошед», навишта. Саломат бошед, саломат бошед. Саволи ҳаётӣ аст. Бале. Манам ҳамчун ҷавон, ҳамчун мард расо завқу шавқи калон дорам нисбати мошин. Ба гуфти дадом: «Ту кай сер мешӣ, бачам, ин қадарам зуд мошин иваз мекунӣ?» Ман мегӯям: «Хай, дар айни ҳол бо мошини Мерседес мегардед. Мегардам, хай». Орзуҳо бисёр. Орзу айб нест. Орзу айб нест. Ташаккур. Хуб, Мафтуна менависад: «Салом ба ровии хушбаён ва сарояндаи маҳбуби ҳаводорон Ғуломҷон Мирзадоев. Мо аҳли оила мухлиси ҳамешагии шумо ҳастем. Ман ба корҳои эҷодиятон ҳамеша бурдборӣ ва комёбиҳои беназирро таманно дорам. Ҳамеша муваффақиятҳо ҳамроҳатон бошад. Илоҳо, ҳамеша гули сари сабади мардум ва ҳаводорони хеш бошед. Як хоҳиш дорам: суруди Дурдонаи падарро, ки хеле ҳам дӯсташ медорам, замзама мекардед, бисёр мамнун мегаштам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳи бузург мемонед. Нигоҳи на барномаи беҳтарин беҳтаринҳо мебошад. Ако, ҳамеша ба пеш», навиштаам. Ташаккур. Саломат бошанд. Хуб. Як бори дигар ташаккур барои чунин ниятҳои самимӣ ва албатта мувофиқи талаб иҷро мекунем суруди Дурдонаи падар. Бале. Бирав, бирав, ба хотири шод духтарам, мехоҳамад бахти Худо дод, духтарам. Бирав, бирав ба хотири шод духтарам, мехоҳамад бахти худо дод духтарам. Падар барояд талабад роҳи сафед, кошонаи ободат аз ишқу умед. Ёр, ёр, аз ман гирён маро, азизи дил, қисмат ҳамин нолон маро, азизи дил. Ёр, ёр, аз ман гирён маро, азизи дил, қисмат ҳамин нолон маро, азизи дил. Беҳтарин, ташаккур, саломат бошед. Хуб, се саволи дигар ва дигар мо шумо иҷозат медиҳем ҷамъбаст. Дигар суруд намехонем? Бале, хайр, дигар суруд ҳам намехонем, бале. Ман ба ҷону дил мехонам. Барои мухлисонам шабу рӯз омода ҳастам, ки суруд хонам. Ташаккур. Шоҳназар менависанд: салому алайкум ба ровӣ ва меҳмони барномаи хуби «Нигоҳи нав». Ташаккур. Савол чунин аст, саволи мантиқӣ: мутриба дар бозор себ хариданӣ мешавад. Агар нӯҳ то себ харад, 7 сомонӣ пулаш намерасад. Агар се то себ харад, пулаш 11 сомонӣ боқӣ мемонад. Мутриба чанд сомонӣ пул дорад? Ухти, кофтагард нуқта тж ё нуқта ру. Хуб. Анамин савол камтар барвақт медодид, ман фикр карда ҷавобшо. Не, не, ман ин саволро барои меҳмони боқӣ мегузоштам. Аммо хуб, ростӣ, ман он қадар завқ накардам, ки мутриба чанд пул боқӣ мемонад. Мутриба, мутриба карточка ки рафтианд вай ба бозор. Бозор. Хуб, шояд ман ёфта дар камитар барои шумо мегӯям. Хуб, ташаккур. Хуб, як нафари дигар менависам, тоқат карда то охираш гӯш кунед, Ғуломҷон. Ассалому алайкум ба барнома, ба барандаи хушовоз ва ҳамчунин ба меҳмони барнома акаи Ғуломҷон. Саволи як: дар зиндагӣ ҳама шиори худро дорад. Оё акаи Ғуломҷон ҳам шиор доранд? Ду: оё дар Ютуб канал кушоданӣ ҳастанд? Се: оё ғайр аз сарояндагӣ боз ягон касби дигар доранд? Чор: кадом суруди худатонро муваффақ мешуморед? Панҷ: ягон суруди худро ба таҳдиди ягон одам хондаед? Албатта, ҳозир асри 21, ба ҳар тарз ё ба худатон маъқул набошад. Шаш: оё пешниҳоди дуэт аз тарафи ягон сароянда шуда буд ё шумо рад карда бошед? Ҳафт: киро дар ҷодаи санъат устоди худ мешуморед? Ҳашт. Саволҳо ҳамин қадар буданд. Нӯҳ: дар охир муваффақият. Саломат бошанд. Интихобан ба дуто суолашон посух мегӯед. Дар кадом суолҳояшон? Дар бораи шиорам пурсидам. Марҳамат. Рости гап, ман шиори ҳаётим ҳамин аст, ки ҳеҷ гоҳ, ҳеҷ гоҳ бовариро гум накардан лозим аст, дар кор аст. Ман ҳамеша бовар мекунам, бовар мекунам, ки нағз мешавад. Хай, сараввал мумкин на танҳо барои ман, барои ҳама камтар мушкил. Мушкил шуда бошадам, лекин шукри Худо, мана имрӯзҳо анча пешравӣ аст. Лекин вақтҳое буд, ки ман эҷод мекардам, маблағ, масалан, маблағҳое ки дарёфт мекардам, ҳамаша сарф мекардам, лекин натиҷа набуд. Ман камтар, чӣ мегӯяд, дилам хунукам шуда буд. Лекин шукр мекунам, ки дар худ бовариро гум накардед. Гум накардам. Ташаккур. Ва боз як суоли дигар: интихобан ягон суруди худро ба таҳдиди ягон нафар хондаед, яъне ягон нафарро танқид карда ё ягон ки таҳдид карда? Гунааш нест. Хуб, ташаккур, беҳтарин. Охирон суолро барои шумо пешниҳод мекунам. Хуб, Камолиддин менависанд: беҳтарин. Салому дуруд ба Ғуломҷон Мирдадоев аз номи худам ва аз номи оилаамон. Ҳама вақт сарбаланд бошанд, тамоми корҳояшон ба омад чашм нарасад, дилхоҳ сурудашонро зинда сароянд, айрулмасмана хонанд, бисёр хурсанд мешудаем, навиштанд. Охирон суол буд ин. Айрилмасын. Айрилмасын. Айрилмасун. Айрилмасын, айрилмасун. Аз репертуари устодон ин суруд. Дар тӯи маърака бисёр аз ман хоҳиш мекунанд. Мумкин аст, ба дӯсти гиромӣ қадрам низ ҳамин суруд маъқул шуда бошад. Агар ман хато накунам, ин кас Камолиддин гуфтида, Камолиддин, Камолиддин Ӯлмасов бисёр, бале, Камолиддин Ӯлмасов бисёр дӯсти наздик ҳастанд, бисёр мухлиси ашаддиам ҳастанд. Шукр мекунам, ки чунин мухлис, чунин дӯст, чунин додар дорам бо аҳли оилашон. Ташаккур. Ва барои дӯсти гиромиқадр ками. Do'stlar, hech kim meningdek yordan ayrilmasin. Do'stlar, hech kim meningdek yordan ayrilmasin. Mehribon munis o'shal dildordan ayrilmasin. Mehribon munis o'shal dildordan ayrilmasin. Oh, yosh yora. Беҳтарин. Дӯстон, мисли ман ҳеҷ нафар аз ёраш ҷудо нашавад, мегӯям. Хуб, ташаккур, Ғуломҷон. Изҳори сипос мекунам барои иштирок, барои ширкат ва марҳамат, ин дурбин аз они шумо аст. Охир сухани шуморо барои бинандаҳо мефаҳмам. Ташаккури зиёд. Ман имрӯз дар баробари иштирок дар ин барнома худам низ бисёр кайфиятам бардошта шуд. Барои ҳаминам боз як бори дигар ба шумо, дӯсти азиз, ба ҳамаи кормандони телевизиони Симои Мустақили Якум изҳори миннатдорӣ мекунам. Дар корҳои ояндаатон фақат бурдбориҳо таманно дорам. Барои ҳамаи ҳамватанон, дӯстон, мухлисони гиромиқадрам тани сеҳат, хотири ҷамъ. Илоҳо, соли нав барои ҳамаи мову шумо пурбарор омода бошад, соли нек омода бошад. Хай, орзуи нияти санъаткор ҳамеша нек аст. Фақат дар хонадони ҳар яки мо тӯй бошад, рӯзои хурсандӣ бошад ва мо хизмат кунем, шодиву сурур бошад. Бале, ташаккур, изҳори сипос, ташаккури зиёд, Ғуломҷон. Ман сипос мекунам барои иштирокатон. Бинандаҳои азиз, ман хотиррасон мекунам, ки овозхони маҳбуб ва ҷавон Ғуломҷон Мирдадоев меҳмони Кошонаи мо буданд, лоиҳаи «Нигоҳи нав» буданд. Дар коммент, агар шумо моро тариқи Ютуб мебинед, гапҳои хуб мегӯед, даъват мекунед, ки кӣ меҳмон шавад, чӣ пешниҳодҳо, чӣ бардоштҳо, албатта, ҳар чизе ки мехоҳед, менависед, лайкро пахш мекунед. Агар шумо моро тариқи телевизион мебинед, ин барнома Ютуби худашро дорад, ном дорад «Нигоҳи нав». Дар Ютуб ҷустуҷӯ мекунед, меёбед моро. Ва дӯстони азиз, то ҳафтаи оянда ман барои шумо танҳо солимӣ, бурдборӣ, комгорӣ, комёбӣ таманно мекунам. Худоҳофиз, хайр.